Tojikiston ba pesh. Salam alaykum. ассалому алейкум муҳоҷирони муҳтарам. мо хизматрасонии худро тақдим менамоем ба номери +7 965 172 0808 +7 965 172 0000 занг занед. аз Москва ба Тоҷикистон рейсҳои прямой без пересадка дорем. муҳоҷирони азиз, вақте ки ба мо занг мезанед, агар ҷавоб дода натавонистем, баъди 10-15 дақиқа дуюм бора занг занед. барое ки одамҳо бисёр занг мезананд, мо навбатғачи ҷавоб медиҳем. аз як хабар огоҳ бошед: дар интернет одамое ки реклама мекунанд, бисёраш фреб мекунанд, то Тоҷикистона гуфта аз ними роҳ мепартоянд. мо дуогоҳи он ҳастем ки муҳоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. лайк монед, подписатсия кунед, аз хабарҳои нав хабардор бошед. Vatan ey jon, vatan ey dil, vatan ey sarzamini gul. Bihishti mo, bihishti mo, bihishti mo, bihishti